душанбе, Тоҷикистон 23 майи соли 2011. вазорати тандурустии кишвар бо дастгирии созмони умуми ҷаҳонии тандурустӣ ва хазинаи кӯдакони созмони милали муттаҳид маъракаи эмкунии миллиро бар зидди бемории фалаҷ бо мақсади пешгирии хуруҷи ин беморӣ дар оянда оғоз намудааст. сафири иёлоти муттаҳидаи амрико дар Тоҷикистон Кен Гросс, муовини вазири тандурустӣ Азамҷон Мирзоев, ҳамоҳангсози оҷонсии рушди байналмилалии иёлоти муттаҳидаи амрико оид ба тадбирҳои глобалии мубориза бар зидди бемории фалаҷ Эрин Огден, сардори намояндагии созмони умуми ҷаҳонии тандурустӣ дар Тоҷикистон Павел Урсу ва сардори намояндагии хазинаи кӯдакони созмони милали муттаҳид дар Тоҷикистон Хонг Вегао дар нишасти матбуотӣ иштирок намуда маъракаро ифтитоҳи расмӣ бахшиданд. ҳукумати иёлоти муттаҳидаи амрико, намояндаи созмони умуми ҷаҳонии тандурустӣ ва хазинаи кӯдакони созмони милали муттаҳид ва дигар шарикони рушд дар Тоҷикистон бо вазорати тандурустии кишвар баҳри пешгирии хуруҷи бемории фалаҷ дар оянда ҳамкорӣ мекунанд. Саҳми гузоштаи ҳукумати иёлоти муттаҳидаи амрико дар мубориза бар зидди ин беморӣ тақрибан $1,365,000 ИМР-ро ташкил мекунад. сафири иёлоти муттаҳидаи амрико Гросс қайд кард, ҳукумати иёлоти муттаҳидаи амрико вазорати тандурустии Тоҷикистонро дар якчанд самт дастгирӣ мекунад ва ба солимии модару кӯдак аҳамияти хоса медиҳад. вазорати тандурустии кишвар ба хуруҷи бемории фалаҷи соли гузашта ба таври маҳсулиятнок ва саривақт тадбирҳо андешида барои имкунии тамоми кӯдакони кишвар кӯшишҳои барҷаста намуд. оҷонсии иёлоти муттаҳидаи амрико оид ба рушди байналмилалӣ ба созмони умуми ҷаҳонии тандурустӣ барои маъракаҳои эмкунӣ бар зидди бемории фалаҷ якчанд грантҳо ҷудо кард. ва ғайр аз ин, оҷонсии иёлоти муттаҳидаи амрико оид ба рушди байналмилалӣ вазорати тандурустии кишварро дар самтҳои зерин дастгирӣ мекунад: мустаҳкам кардани назорати эмкунӣ, назорат кардани хуруҷи беморӣ ва гузарондани чораҳои фаъол баҳри пешгирии хуруҷи бемориҳое ки ба воситаи ваксина пешгирӣ мешаванд. иёлоти муттаҳидаи амрико ба рушди байналмилалӣ ба хуруҷи бемории фалаҷ дар Тоҷикистон яке аз лоиҳаҳои сершумори кӯмакдиҳандаи он мебошад. аз соли 1992 инҷониб сафорати иёлоти муттаҳидаи амрико дар Душанбе зиёда аз $900 миллион ИМР-ро ба барномаҳои дастгирии ниҳодҳои демократӣ, соҳаи тандурустӣ, маориф ва рушди иқтисодиёти Тоҷикистон таъмин кардааст.